федератсияи санъати муҳрибои омехтаи тоҷикистон дар тӯли чанд соли охир қуллаҳои баландтарини ин намуди варзишро фатҳ намуда истодааст. баъди ба даст овардани ҷоизаҳо дар 4 номинатсия дар маросими ҷанбастии соли 22 аз ҷониби федератсияи байналмилалии муҳрибои омехта, роҳбарияти таҷмаф нақшаву аҳдофҳои бузургеро дар мавсими ҷадид пеши худ гузоштааст. мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе миёни ҷавонон, наврасон ва калонсолон аз ҷумлаи ҳадафҳои дар боло қайд кардаамон мебошад. мақсад ва ҳадафи баргузории мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе оид ба санъати муҳрибои омехтаи ғайрикасбӣ байни наврасон, ҷавонон ва калонсолон ин ба тартиб даровардан ва баланд бардоштани фарҳанги санъати муҳрибои омехта дар ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. яъне муайян намудани варзишгарони беҳтарин, чеҳраҳои нав барои ҷалб намудан ба дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон барои иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ шуда мо чунин мусобиқаҳоро баргузор менамоем. албатта чӣ гуне ки гуфтем баъди қадрдонӣ аз ҷониби роҳбарияти байналмилалӣ масъулияти федератсияи муҳрибои омехтаи меҳан дучанду сечанд зиёд гардид. чӣ гуна федератсия мазкур дар чанд соли охир ба чунин дастовардҳои назаррас даст ёфт ва бартарии ин сохтор нисбат ба ниҳодҳои байналмилалӣ дар чӣ мебошад? федератсияи санъати муҳрибои омехтаи Тоҷикистон дар тӯли 3 соли фаъолияташ тавонист дар байни тамоми аъзоёни федератсияи байналмилалии IMF ки дар чемпионати ҷаҳон ба мо федератсияи беҳтаринро ҷоизадори федератсияи беҳтарини сол шудем, барое ки дар тартибе ки дар мо гузошта шудааст, тартиби корбарӣ аз тарафи раиси федератсияи санъати муҳрибои омехта Даврон Ҷураев дар тамоми самтҳо, дар тамоми паҳлӯҳо федератсия ҳамкори худро дар тамоми масъалаҳо мебинад. рақобатҳои мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе дар қасри теннис таи 3 рӯз ҷаззобу диданӣ ва ҳассос баргузор шуда ғолибон низ муайян карда шуданд. бояд гуфт ки дар мусобиқа варзишгарон дар категорияи 16-17 сола, 18-20 сола ва аз ин ҳам боло барои ба даст овардани натиҷаҳои ифтихории рақобатҳои беамон бурданд. ман дар ин мусобиқа барои ҷои сеюм ширкат варзидам ва ҳарифи худро дар дақиқаи аввал мағлуб кардам ва ман хеле хурсанд ҳастам. кӯшиш менамоям ки дар мусобиқаҳои оянда ҷои аввалро ишғол намоям. дар қатори ҳаводорони маҳаллӣ ҳамчунин ба тамошои мусобиқаи кушоди шаҳри душанбе меҳмонони хориҷӣ низ ба толор ҳузур оварда аз рақобатҳои нишонмедодаи варзишгарон изҳори қаноатмандию хушҳолӣ намуданд. 比赛非常精彩， мусобиқа дар сатҳи бениҳоят баланд роҳандозӣ карда шудааст ва варзишгарон низ маҳорати баланд нишон медиҳанд. ман худ дар ҳамин соҳа кору фаъолият менамоям. мехоҳам размикорони тоҷикро барои таҷрибаи бештар касб намудан ба кишвари худамон даъват кунам. ман аз чашмони варзишгарони тоҷик алангаи истеъдодро эҳсос намудам. гуфта метавонам ки дар оянда онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ба дастовардҳои баланд даст меёбанд ва ба Тоҷикистон дар ин ҷодда барору камёбӣ хоҳонам. ҳамин гуна баъде ба анҷом расидани рақобатҳои финалӣ бо иштироки роҳбарияти федератсия ва меҳмонони фахрӣ маросими ҷоизасупорӣ сурат гирифт. бояд гуфт ки варзишгароне ки дар мусобиқаи мазкур аз худ ҳунару маҳорати волаи варзишӣ нишон доданд ба ҳайати тими миллии наврасон, ҷавонон ва калонсолон шомил карда мешаванд ва шарафи ватани азизамонро дар мусобиқоти байналмилалӣ ҳимоя хоҳанд кард. ҳамаи кӯшишу омодагиҳои варзишгарону роҳбарияти федератсия ин барои баромади олӣ нишон додан дар чемпионати Осиё ва чемпионати ҷаҳон дар соли 2023 мебошад.